оча я давом бите интервью додесен. ҳамин самандар ба ҷои ҳамзат мемонам вуй тикира мезад. ҳадиақал бояд намунаи ибрат бошем ки як нафар пага моро мухлисӣ кунад, як нафар моро пага эҳтиром кунад. Ман мехоҳам озида ҳамин яррае ки Яка Раҷабалӣ дорад намак пошум. аммо вазне ки ҳамин Самандар Муродов баромад мекунад, фикр кунам рақибош бисёр сарсахтанд дар UFC. Ҳамин ягон хел предел дорад, барои чӣ ки як одам менависад ки бача пир шуд уже. И да нигоҳшон мекунӣ ё ки кашадрон аяма. Ба как штагия? UFC имкониятота зиёд мекунад ки хеле рушд кунад. Такай оҷи чемпиони зур дори UFC дакай фоидо баромад мекунад. Самандар Муродов брава ёрдам кана Эдварсаки барои против ки фоиз ҳамин хел арабар тавар дадисташ мезанам мегирам бераҳмона нахам Бас меги охир. беа сарҷаша дуруд дӯстон ва ҳаводорони барномаҳои Варзиш Плюс. имрӯз барномаи навбатии мост ва ин нашри махсус аст. Чун мо дар имрӯза барнома як қаҳрамон не, се қаҳрамон дорем. Яке он дар павлои ман нишастааст Баҳриддин Ҷалолов, устод Раҷабалӣ Баёнов ва муаррифӣ кунед шумо. Муҳибшо Гулобов не ки мо қайта вай кара будем ки муҳибшоро ту муаррифӣ мекунӣ, Раҷабалӣ ман муаррифӣ мекунам. Барои ин давом метиҳем. Ман мехоҳам Раҷабалӣ Баёнов худам муаррифӣ кунам. Раҷабалӣ Баёнов бародари мо, бародаре ки ман ниҳоят дӯст медорам, қариб 10 сол шуда дигар ман мешиносем, як ҷоя ана кор мекунем. Савол ҳамин аст ки камтар дар бораи худ маълумоти барои Азия Плюс. клуби мо яке ай клубое ҳаст ки якум фақат барои фикри бардоштани парчам, фақат барои номи ватан ва барои муаррифӣ кардан миллати тоҷик ва ҳамаи тоҷикистониҳое ки дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунанд фахр кунанд ки ҳамхели ватан миллат ҳаст ва ҳамхели клуб ҳаст. Якуми цели клуби мо ҳуй карданаш дар ҳамин буд. ҳамин клуби Ахмад, аз шумо клуби Ахмад Тоҷикистон ном дорад. Ҳамина кай таъсис додед? Бо чӣ ҳадаф? Чӣ зарурат пайдо шуд ки дар Тоҷикистон бояд як клуби Ахмад пайдо мешуд? Чанд ҷумла дар бораи ҳамин. Клуби мо бигем ки Ахмад Тоҷикистон дар умумӣ дар даруни Тоҷикистон дахл надорад. Мо берун аз Тоҷикистон вақте ки дар дуруни Тоҷикистон номи клуби мо Evolution Team Баёнов ва аз аввал ҳамин хел буд. Но мо барои бигем ки тоҷикистониё дар Россия пешравишон ва набуд он касое ки дастгирӣ кунанд варзишгароро дар лигаҳои бақувват ва шинохта ки дар он ҷо баромад кардани варзишгарои тоҷик бисёр зарур буд. Мо аз ҳамун сабаб бигем ки ҳамкорӣ кардем бо бародари мо Абузай Ҷандарович Висмурадов ва ҳам хел ва ёда омадем ки як номи клуби мо Ахмад Тоҷикистон дар Россия ва берун аз Россия ва берун аз чизҳо. Но барои пешравӣ, умумӣ барои пешравӣ, фикри мо дар пешравӣ профессионални боецои мо дар лигаҳои калон буд. Барои ҳамин то ҳозира ҳастем дар Россия Ахмад Тоҷикистон ва бигем ки дастгирии Ахмад барои мо чи аст? Дастгирии мо фақат ира ҳамаи бародаро ёру дӯстои наздик ва бигем ки Баҳриддин Ҷалолов ина яке аз бародарои наздики мо аст. Ҳар як нафаскашии мо дар турниру ҳар як чизои мо ба дарак ҳаст ва хабардор аст ки
мо на пул мегирем на бигем ки ягон фақат интерес як чие ки мо бигем ки номи клуби ваёра бигем ки бигирем дар лигаи ҳамун Россия авваё мора ай аввал дастгирӣ карданд ки дар лигаҳои бақувват яке бигем Ахмад ва ACB ва дигар чизо раҳ бутанд. Ҳамин қадар чиз ҳаст ва бигем ки бо бисёртар барои чӣ буд ки Ахмад Тоҷикистон барое ки мо мехоҳем бо бародарои Чеченистон ва урусҳо ва дигар миллатҳо мо бигем рафту омадмон наздик шава айбайн бигем ягон камбудиё ягон гапгирезиё мобайни мардум боша ҳамин чизҳоро дур кунем рафту омад ва сивилизатсияи яъне ки акаҷон пиват кунам яъне ки ҳамин клуби шумо як ранги вай гирад байналмилалӣ дуруст аст ака? ман як мусоҳибаи шуморо тамошо карда будам қаблан дар Азия плюс карда будем агар хато накунам дар бораи он гуфтем ки ҳамин клуб боис шуд ки бачаҳои имконоти зиёдтар пайдо кунанд ва дар лигаҳои беҳтар баромад кунанд. биёед дар бораи ҳамин бигем ки вақте ки набуд клуби Ахмад Тоҷикистон варзишгарои мо чӣ хел иштирок мекарданд, тариқи чӣ мерафтанд, дар бораи ҳамин чӣ ҳол доштанд варзишгарои мо пеш аз будани клуби Ахмад Тоҷикистон? ма бигем боз саволи читон ба ёдам омад 2015 мо клубро наҳоӣ кардем бо дар сиёмкҳое ки дар филмҳои Баҳриддин Ҷалолов ҳаст ма гуфта будам ки мо худмон варзишгарем аз клубе ки бигем варзишда будем як вақт партофтем бо як вақт омадем хай ба ма дидам ки варзишгаро бисёр возможностҳое ки надоштанд ва бигем ки имрӯз худо дод ягон возможност пайдо шид мо як ҷо доштем ҳамон ҷоро гирифтем клуб кардем барои ватан барои миллат барое ки ҳисси миллӣ ма интерес доштам ма боёро тамошо мекардам ма бисёртар бокс тамошо мекардам 2015 вақте ки мо бигем ки айрӯи ҳамин чизо ҳуй кардем дар азоб будем ма дигароро намедонам чӣ кор мекарданд ҳамин варзишгарои клуби худмона ма мегӯям ки буд вақтое ки мо границаҳоро пиёда мегузаштем Қирғизистон, Ӯзбекистон ва дигар Қазоқистон ба поизам мерафтем азоб мекашидем баъд оста ҳамин хел бигем яке аз бародароям бо гуфтастам Абдуллаи Ҷандарович қатишинос шидани мо бисёр пеша ака чӣ хел ира аввал худо худаш но бисёр возможностҳо мо имрӯз бояд одами нону намак тера бояд бигем благодарни одам бошем моро дастгирӣ кардагӣ ҳамун мардак бигем талчок дод варзишгарои клуби моро яке Азам Гафуров Фаридун Одилов дигар баъд ҳам хел дар дигар лигаҳо баъд каналҳо ҳам хел биромада ман мехостам як чиза илова кунам дар бораи гуфтаги яке Раҷабалӣ то Раҷабалӣ бо ин чӣ кор мекардем то Раҷабалӣ ман шоҳид будам дар компанияи Fight Nights Global ман кор мекардам дар ҳақиқатан мо надоштем ам нодуруст аст дар он уровне ки дар он сатҳе ки бачаҳои Раҷабалӣ Баёнов пайдо шуданд барои чи мардак худам дӯст доштам бародар ма барои оне ки дар ҳақиқатан ҳам содиқона кор мекард бачаҳош Фатҳиддин вақт Фатҳиддин Собиров Саидо Самадов Азам чӣ хел камарбанда гирифта буд дар ҳақиқатан ҳамин мардак тонист ки дар як зал топови боецҳои тоҷика ҷамъ кунад ва дар сатҳи баланд баромад кунад омада будем Тоҷикистон бо мусобиқаи калон Fight Nights як ҷурам гуфтак Баҳриддин гуфт чо боецҳои Ахмад нестанд бо ё зуранд гуфт ман намедонистам ака Раҷабалӣ чӣ гуфтаисти чӣ хеле кадом Ахмад ман намедонистам охи баъд одам қоил кард на деле вақтҳои охирам фақат ҳамин бачаҳое ки чемпион мешаванд ва бачаҳое ки қаҳрамон мешаванд дар ташкилотҳо аксарият вақте решашона мекоҳӣ меоӣ аз клуби Ахмад биромаданд аз клуби Ахмад пайдо шуданд Нурулло Алиев Самандар Мурод Самандар хаҳудам да команда
муҳибшо чанд ҷумла биё дар бораи худат бигем. Чанд ҷумла дар бораи худ маълумот барои бинандаҳо. дар бораи мама Гулобов Моҳибшо аз Бадахшон дар шаҳри Холух таваллуд шуда. Синни соли 24 сола дар соли 2018-2019 ба клуб якай уҷо омадам. дар вақтҳои донишҷӯ будам, ҳама вақтҳо омадам пеш якай уҷи. Худоро шукр таволи ҳама ҷай. чӣ якай оҷитра қабул карда дар клуби худаш? Мақсад мара кам буд пеши зали ино буд. Ман нафаҳмидам ки ҳамун зале. Гуфтам инҷа ин зал яке аз зӯртарин ҳами Тоҷикистон аст, инҷа машқ мекунӣ. Лекин ман пеш худам мехостам қатъи якай уҷи дар командаи ино бошам. Ман видео чизеро тамошо кардам. Видеои чӣ дидӣ? Боёро тамошо кардам, боёи Фатҳиддин, боёи у вақто Нурулло. Баъд ами овард мара. Баъд яке дидам ҳамун суратҳо якай уҷи ҳамҷай ки гуфтам акада ин ҳами зал мада дар клуб. Ма медонӣ чӣ мехоҳам шунавидан? Чӣ хали условия монакта акай ҳоҷӣ барои ту? Ма барои чӣ медонам чӣ хели условия монак мардак? ҳамун секретар пол мегавзан чӣ хеле буд муҳибшо? Акай Раҷабалӣ ба ман чӣ устод буду? У вақтҳо хай мара акай радноим нигоҳ мекард, ҳамун чиз пул мул ҳама чиз дар кор шуд, мара ба ман дод. Рости гап ягон чиз неоз набудем. Баъд акай Раҷабалӣ гуфт ҳамин ягон мусобиқа мезанӣ. У вақта ҳаман проблема суми зал буд. Акай Раҷабалӣ гуфт ҳамин ягон мусобиқа мебурӣ, якон ҷо мегирӣ, залтида бипулай. Баъд биси гап нав омаданда, баъд 2 моҳ сразу мусобиқа баромадам. Қатъи хеле мусобиқа баромадам, ҷо якон гирифтам, баъд рости гап ман дар зал бипул кардам. Ҳамин услуба ҳама дар корӣ буд. Аҷиб. Дар ин ҳолатҳо ман дар чандин залҳои дига дидам, воқеан ҳамин имконияте ки барои варзишгарон метан бо медали тилло гирифтан, ино ройгон мекунанд машқ кардан дар ҳамун зал, ин бисёр мотиватсия метавад, бисёр таҳрик метавад ин варзишгароро. Ва барои шумо чӣ хел таъсир расон, чӣ мотиватсия дод ҳамие ки шумо баъди як ғалабатон, баъди як ҷои ифтихориро касб кардантон барои шумо ройгон шуд яке аз беҳтарин клубҳо? Акай Раҷабалӣ нав мара ҳамун рӯз гуфт ҳамин касе якум ҷо бигирад, мо вайҳоро дастгирӣ мекунем, мақсад зал бепул мекунем, ҳама шароито қатъи вайҳоро чӣ мекунем. Баъд уже мотиватсия мешуд, сразу уже машқ сахтар, мақсад саҳар бега машқ кардам, баъд ҷо якум гирифтам. Хай мара фаҳмидам ай Бадахшон буду, ай Холух, ай мо чӣ хеле 4 кӯ ай мо дигар ягон чиза надидем. Рост акай Раҷабалӣ гуфт хай иҷа мақсад условияи мо ами хеле ай иҷа рости гап ман ҳамин зал ягон бор хеле надидам ки якай Раҷабалӣ як каса гирифт ва дигар хел нигоҳ кард, моро дигар хел ҳамара як хел нигоҳ мекард. Ҳаминҷа гуфт ҳаминҷа бародарӣ астай, ҳарчи баробарӣ астай. ин залда ин ранги хонаи худат мешавад, ҳаминҷа машқ мекардӣ, ин хонаи калоч туай мардакӣ, мақсад ин залда машқ кардӣ, ҳамин куҷои бира аввал мара хабар кун, хай акай уҷи ман мақсад ай клуб мебурам ё ай зал шумо дигар намебиём, просто мара хабар мекунӣ, ман туро давом медиҳам, дигар меравам. ҳамин условиҳо буданд. масалан пеш аз ин шумо дар кадом зали дигар ҳатман тамрин мекардин? Фарқиятша бигӯен, масалан чӣ фазо буд, бо кадом варзишгаро, прессинг, ин чизош як бор бигӯен ки чӣ фарқият доштанд, тафавути зали Аҳмад Тоҷикистон бо яке дигар? Дар синни ҳамун вақтҳои мактаб хондем, ман бокс баромад кардам, Холуқда машқ кардем, шоҳда. Баъд омадем мусобиқа республика омадем чанд бор, леки зали акай Раҷабалӣ даромадем, уже профессионализму дигар хел боло сатҳи баланде буд профессионализм, машқҳо дигар хел буданд, спарингҳо вообще дар сатҳи баланд буданд. Акай Раҷабалӣ худ медонӣ бисёр мухлисон ҳар ҷой равм савол метиҳанд ҳамин Раҷабалӣ Баёнов чанд процент мегирад ай шогирдош? ин саволи ман нест ака. Саволи дар ин ҳамин ҷамъ уже мехоҳам ки ҳамин ту ҷавоб диҳу нуқтамонӣ. Чанд фоиз мегирӣ?
Гап занагӣ. ира хитам медонӣ баҳардин ки ман чанд фоиз мегирам? Фоизи ман чӣ мегирам? Фоизи ман медонӣ чи? 100%. Ман 100% ай ҳамин боец ҳақ ман мегирам. Ҳаққи ман медонӣ чи? Кайфияти бардоштани парчам. Ина ба худо қасам. Ман як чира мехоҳам. Мехоҳам ки варзишгар аввали аввал патриоти ватан бошад, парчамбардори ватан бошад, соҳиби хонаву дар бошад, соҳиби шароитҳои фарзандша тарбия карданаш бошад, соҳиби зангириш бошад, соҳиби як чизе бошад ки мода хайри ҷория шавад. Ватани мода хайри ҷория шавад. Хайри ҷорияи ватани мода барои чӣ мешавад? Ая варзишгар метавонад 100 000 варзишгар тарбия бигирад. И хайри ҷорияи айраи бад мегардад. ин ҳами ответи ман дар шумо ки ман ин ҳами қадар процент мегирам, ин ҳами қа чиз мегирам. хитам медонӣ, боецҳоам медонанд, тренерҳоам медонанд, ҳама шоҳиди зиндаам ки ман охир ба ҳами ҷону дил ман мехоҳам ки ҳамин вақтҳои ҳамин чира дегим ҳатман ҳамин вақтҳои чира як бор муҳим чӣ карданда ку вақтҳое ки гонорарро мегирем ку ҳамин прямой трансляция ҳамин каса мегирӣ ҳама бубинада як бор лекин ин ҳами қадар чиз мегирем 100%. муҳибшо ҳам гуфт ки ман ҷа ишора кардам мехоҳам. این سوالات با همین ما باید سودم بتن نمی آخران بای نوم پروفسیونال ما بود نه که همین نو باید که یگان سوم که رجبالی گرفتگی نیست نه ایمان نه ای دیگر باید سو ما هم اما بچه ها بسیار میپرسن چند فایز که رجبالی میگیره ما میگم یگان فایز نمیگیره یگان کس باور نمیکنه اگر رجبالی نوبرات مودا میکنه لبوس ما مقصد می گام میگم لباس برای خوراک برای راه پولی همه چیز که اگر رجبالی مودا میکنه 100% ما باید میندور باشیم Ахтон мичога пеш хтон ба ягон хизбай мекунем, мичога чи хелам мичога мардай кайсе хтон пеш хтон ба یکی ما رو سیگم تو این روزا ما نه شرایط не чизи мардаке на самом деле. نه من گوش باید هر کدوم ما عقل جواب کنه بدم. نه من جواب بدم گوش کن باردیم ما همین هستن بچه‌ای که می‌نویسن مدام که شاگردو دیگه چی بگم من میرم میخوام که من میخواستم که جواب بدم ورزشگر ای ورزشگر ایده مقصد например ازم بیا وقتی بود که میگرفت گنرالش کو چنگ شد دیگه نمیدیدیم چنگ شد کو خیال میکرد که حوزی اینه حوزی همین شف ده اون چیکارن داکو لیکن با میدید که با من نبرود همین یکون خیال میکرد که تیپلاتا شود تیپلاتا لیکن حوزی کو بسیار ماده همین خیلی وایده یا راحت جون یک مومنتویی که بسیار خیلی приятный میگه که وقتی که یکون رستوران میریم یکون جا میریم وقتی که ازم باشه یا که فریدون عادلов باشه برای که وایو уже возможностشون دیگه возможно هر یک ورزشگر ای возможность امروز مهم نه начинаешь поднимаешь اوزی نه بچه ای تو وقتی معینه ما ورزشگری که نداره возможность ما باید دستگیری کنیم انا اوزی ازم خطیش любой جا میرم دلم پره یا که میرم заправка да میرم ماشین ما پر میکنه این همه قش ما دا میلیارده یا که یک برادری ما را میبینم میره و خپدم یکم تیپلاتا اینومی ما میکنه اینومی ما میگه که например میبینه که ازم کدگه وقتی که همه چیزو میشوه که این همیش ما دا میلیارده با خدا قسم این همه قش مهمه که پاگا او شاگرداش هم خیلی تربیه میکنه پاگا دا بگیم در منطقه سین کلوب دا او ای همون جای اوجه میخواه اوجه ایرابی اوجه цел موندگه که در همون جای خودشون کلوب کنه مهمه هم например کم تدگیه باید کنه ایرام اوجه جیلانش پیدا میشه که например بدخشان دا یک کلوبی زور کنه رنگ کلوبای خودشون
пага шогирдои хичам хел тарбия кунад ки ҳами барои пул не сидқан ба худо сидқан ҳами рӯз бо мо як момента дидем мо агар сидқан бошем баракат меёбем обрӯ мегирем худованд иззат ҳамета обрӯ баъд иззату обрӯ ҳамаи миллатда мешавад не только ҳамун клуб ҳамун варзишгар ё ки маълимда мешавад. من یک چیز میخوام بپرسم درباره همین فایز گرفتن گفتیم خیلی ما فهمیدیم که در اینجا نبوده است این خیلی گپ یک دفعه شما معلومات زیادتر دارین هست همین خیلی فایزایی که مثلا آدمایی که پرادویگات میکنن که یک کسی دیگه را به پیش میبرن فایز میگیرن چه خیلی است درباره همین کم فکر خیلی است 10% میگیرم من خیلی زندگی دارم کار دارم این یا عاطفتش ما бояже хайна варзишгар همین بخشی که موی وقت بای موندگیم در ترکیه موی گفتم 100 یورو گیرم یا نگیرم کانادا چند بود 800 یورو خای این همه منیجر با انصاف بو همین روند چه خیلی است همین مثلا یک نفر مهاربش هم میمونه نه هستا کی من موجود فهمیدم تو چی میخوای فهمیدم هستا کی айру инсоф мемонад например баҳрдин мемонад но серьёзно относиться намекунад ҳолиам барое ки именно ҳамин линия хати хеле бугӯй ки конкретно боша ку нест барое ки адами журналистика адами корош успеҳ намекунад ҳам хеле аст но в общем если агар адами мешавад ба определиться кунад баъд мемонад официально мешавад мехом илова кунам бо дилмон камкам хунук шудеса ҳами коруже ана барои ма тра совет дода будам ки این کار را چخر نره بتونی هم عدیم کار خود چه هم برکت میاره ایمینه مسئله سومار نیده کو با میگم تون کو من برایم که خدا باشه که اووری میگردم پگه یا شوگید من بروم خیلی هسته که حیاتا نگیر زلی ما جوی لیسنسه من یکم تشنه میکنم کدام میشه بود دو بیزن اوزی محیب شو مرا گفت با پریاد دشید مدم کدامش رکه بیو دورا بگی هم مرده گوره بشی دورا بگی بزن برا تمام نرمال زلیمون با میگم جوی لیسنسای همین اوزی ما گفتم که ما چی میخوام ای ورزشگر آبرو عزت آبادی وطن برداری پاشه تو همون چیز ده برای آخه ما ده نبرود یا پرابلم خلاص میشم یا راسخود خلاص میشم ما ده همین خوبه کو بیا بود بزن بگو که اکا من میرم افسو бо то мехрем дар саволи ҳамиши ман закруглият кардам барои савол ҳаста менеҷерҳо ва тренерое ки ай 20% то 50% мегиранд то 50% ҳам хеле аст мошон این 50% гонорари тозаи ҳамон мешавад 50% ҳами хел арабир тавар дар дасташ мезанам мегирам бераҳмона ба худо бо ширагие ки ҳам тренере ҳам менеҷере як ба як задагианд ман медонам историяро бо ҳамун даже череш бигем агар ҳамира номшона нагирем кам тарак бигем ки примера дар куҷо буд тахминан куҷода буд ҳамина чӣ хеле буд охо якташ буд якташ не ман чандтоша медонам даже через клуби мо гузаштагианд шогирдои мо ҳам будагианд ба қадри клуби мо ҳам расидагианд просто оли вақташ нашида ки биёя муишо ҳастая ки биёя буга ки ма ба қадри ҳама ҳами коро менада не ки ма биёя наёя ку бо гуфтасам сидқан ва содиқона барои хизмати ватан барои худо барои че не ки вай биёя бигем ки чӣ хеле бигем барои ҳамун пуле ки гонораре ки вай қатъи тренерш бигем туғри намегира вай уже фаҳмид ки уже это вообще другой мир ҳамин клуби мо другой мир ман таъриф намекунам ман реально мегӯям то ҷои ман бахш пеши гапман то ҷои ман фаҳмидам масалан як нафаре буд ки дар клуби шумо тамрин мекард аз шумо ҷудо шуд дигар ҷо рафт аммо уҷо аллакай дид фазо ки гонораро ба худаш намемонад ҳатто то 50 ва 50 тақсим мешавад ҳамина дар назар доштинам ки буд ҳолато дар назари ма ие ки дигар клубода машқ када вай оз эмемада нест
ҳар хела як рӯз ММА, як рӯз кулаши бӯй мезана, ҳар хела. Но чӣ хел бигӯм конкретно вай определиться кардаги несте ки вай кадом раҳ бихапа. Вай бофтизам зали мо лисенсия, вай ҳоли буд чанд клуборо представлят карда. На фақат барои умум мегем. Ма умумӣ мегем ки бисёр варзишгарои ҳастанд ки определиться намегӯянд, як ҷоро намехапанд, да як ҷо одам месавзанд. Но то вақти дар кулиша ты правильный просто бимон шагота ты як хеле ки тамом маълим айта розӣ бошаву дод бита бира тамом ёки соҳиби зал не только маълим соҳиби зал хатя вообще амеда ами маънои гапмо чӣ хел дар вақтшон илова карданд ку условие ки дар муҳит мондагианд ку мардакӣ ду ҷоа наша гуфт ку ака калимаро истифода накунад ҳамуай ҳамун да омадем да ҳамин барои ҳамун гуфтам ки чира мехост фаҳмидан бардин условие ки шумо дар затон як сол дихе қуш мекунем хоҳи мон нахоҳи буд парто баъд аками худат пашҷат мекунӣ баъд ин мерседес луи витон агиҷоя ин савол бисёр ҷолиб аша ҷавоб накунед фикр наминад ин ягон ҷо не ин ягон ма алҳамдулилло тиҷорати ҳалол мекунам барои худам имрӯз возможность дорам имрӯз то ин вақта возможность дорам мегирам ма не только луи витон ма чанд бренда мепӯшам бардин лекин ё ба филм оригинал нестам ма ҳами чи ҳар ҷо мегирам кормон мехарам як баъд димаш ки мо бояд охир тоза бигардем чизи пеша пӯшем ва дигар миллатҳоро нишон бидем барое ки мо мусобиқаҳои байналмилалӣ мерем мо бояд баъд бисёр чизҳое ҳастанд ки ман намехоҳам бигӯм лекин мо бисёртар ҳам ба либос ҳам ба варзиш ҳам ба рафтор ба кирдор ба пӯшидан ба мақсад мошинои пеш агар возможность боша имрӯз худованд додай мо мехоҳем нишон бидем ки уровни клубои тоҷикистона чӣ хеле ки дигар миллатҳо нишон медиҳанд ва не только клуба ҳамаи миллати тоҷика нишон медиҳанд ки барое ки каналҳои байналмилалӣ меравад нишон медиҳанд ки тоҷикоам мақсад на уровне мепӯшанд мегарданд мехӯранд а ягон чӣ кам нестанд бале ниҳоят акай раҷабалӣ ниҳоят як гапи ба маврида гуфт ана мисол ман мехоҳам барои ҳар як варзишгар ҳар як варзишгар не варзишгар ва ҳам мухлиси тоҷик дӯстон на танҳо бо бигем равияи варзиш мо бояд миллата муарриф кунем балки рафтору кирдор либоси мепӯшанд мон ин чизҳои ниҳоят муҳимае ки дар толорҳо бояд шумо худтона дуруст нишон диҳед ностуф кардану бақлашка партоӣ агар ҳамин бошад ку мо ҳамин кор даст мекунам агар мухлисои мо биёянд ностуф кунанду бақлашка партоӣ ноҳурматӣ кунанд гапҳои қабеҳ гӯянд комментария дани мардака аскарбӣ кунанд ку мо ҳамин кор бас мекунем нишон ҳадиақал бояд намунаи ибрат бошем ки як нафар пага моро мухлисӣ кунад як нафар моро пага эҳтиром кунад бояд ҳамин хел бошад гапи беҳтарин ҳушӣ дар бораи ҳамин чиз бисёр ҳамин бардин ҳамин масъалада бисёр сидқан айда ман мебинамш сидқан зур мезана лекин бисёр вақт гӯшш намекунанд ҳастанд одамое ки нағзш мебинанд мушахай миллати мо уже худо ба шукр имрӯз зиёд шида ва молодежои мо бисёртар дар ҳамин чизҳо мо бояд кор кунем ҳама каса ман ба ардина мебинам бисёр ҳамира сидқан кор мекунанд ҳамин чиза на самом деле як вақт мо бигем дар ҳамун партияи пеш иштагӣ будем бигем яке ай одамои ҳамин шинохтаи россия қат иштагӣ будем баъд дидем қаторда бо ҳамун билетҳоро через мав ба ардин иштаги тоҷико иштагианд баъд ҳамун якум қатор гузаштагиш яке гузашт баъд дид туф кардагию хӯрдаги партоӣ бисёр ҳамин хел нороҳат ҳис кардем да худмон баъд гуфтам ки здесь ваши таджики да сидят там не твои гости? Нет, мои гости. Ну,
по-моему, мои таджики. Но гуфтам, сейчас исправим Айзома. Хидам, хамширим гирифтам. Бисёр чизи муҳима. Ҳама хеку, як стараться мекунӣ ки обрӯ, ҳам варзишу қадди рафтор кирду, қадди хита биқапӣ, хатиби то ҳамун шитани ҳамҷара. Бубурои бор асла бизакунӣ. Лекин ҳамуҷада ку, ҳами хел нито ҳис мекунӣ ки агар бигад ки як одами дига да, як меҳмони дига қатъи шидагӣ, нороҳати бад шидем бисёр. ҳамин чизоро мехоҳам ки беҳад ҳамин чизоро сахт бояд хабарем. ҳамин то ҷое ки ман мебинам моҳори бора тамошо мекунам ва варзишгаро қатъи суҳбат мекунам, худашон меган мухлисии мардуми тоҷик дар сатҳи баланд аст. Аммо агар ҳамин маърифатшона, ҳамин рафторшона, одобшона агар андак рӯз то рӯз беҳтар кунам, фикр кунам ин бо беҳтарин мешавад. Тоҷикоро дар тамоми ҷо эҳтиром хоҳанд кард. Тоҷикои мо ман хиёл мекунем ки бисёраш ба маънеам, бисёр дилсӯз одаманд, бисёр ҳамин хел ҷотеанд. Я одами калона бибинад, ҷои ҳамин қимат дошта боша ку ҳамун одами калона дар ҷош мешинонад. Ба худо қасам, бисёр дилсӯзанд мардуми худмон. Баъд ба маърифат ҳамин гуфтагиҳои хита ҳастанд. Но дар дурунош ҳастанд. Хеле баё, но ҳамира мешава исправит карда. Мо ҳама каса бояд кор кунем, ҳама каса ҳамин масъалаҳода. Баъд айраҳои ҳамин безеб ина бинед дар Россия, дар чиё яке раҳои ҳамин раҳои масалан терроризм, айраҳои безебе ки наркомания ва дигар нашамандӣ ва ҳамин чизо бисёр чизои пастанд, миллата номуша вай мекунанд. Ин қадар ҷаноби олӣ, ин қадар бигем дар ватан, берун ай ватан, ин қадар ҳама каса мо кор кардесем. Ҷаноби олия ки ай меҳнатҳо, хизматҳош дар тамоми байналмилалии вохӯриёш уверена мерава, қоматаш рост. Лекин як кас ду кас мерава, баъд ҳамин чизоро мо бояд ҳама каса кор кунем, ҳамин чизода ки ҳамин раҳо бигарданд, варзишда чӣ кунанд, тиҷорат чӣ шаванд. мехостам ҳамин гапҳоро ман як интервюмда бугум, хай нагуфтам. Мисли медонед, ака шумо як чизо ҳозир илова кардем ки мисли як фундамент аст. Мо хона сохта истодаем, фундамент кардем. Як пойдевори хона. Бале, ҳар рӯзе ки мо фундамент месозем ку борон меборад, сел мешуваша. Фаҳмидӣ? Ин меҳнати мо бинам хаде. Мо обрӯ мебардорем, пас адесем. Мо мебардорем, ак мо гуфтан дар кор нест, ҳаракат мекунем мо. Моҳибчо ина рафт, бигем дар 30-40 секунд чили газиан, ҳамашон дар ҳайрат монданд ки бовар намекарданд. Ин марда ки имрӯз ба як 30 секунд бигем обрӯи ҳамун миллати тоҷика алҳамду худо худо шавад. Но меҳнат кард, на самом деле рафт зуборош айгапи тренерорам бромад. Ҳама каса командови кор, но главный худаш меҳнат кард. Ман меҳнатҳоиро медидам, но баҳоша паҳн намегуфтам. Сред намехавдам. Молодец, шумо мегуфтам, ба хеле буги баҳоша паҳн, гизалане. Машқ. Неки ман медонистам ки чӣ хеле машқ мекунад. И на самом деле барои ватан, барои миллат рафтеса ҳамҷо. 100%. 3 моҳ, 4 моҳ зубор, 2 моҳ хун мехӯрад, ҳамаро холӣ мекунад. Хеле хароб дидам, ҳам ҷигарот месӯзад. Ба худо мебиниш хеле медроя ҳама. Охир барои чи ай? Барои ҳамаи ҳамин 10 миллион тоҷик ай. Барои 10 миллион қадр зиёдтарем. Хайра. Не, якам асад ватани официальни хидмона чӣ шуда, неки мо медонем ки беғарза ҳечо тоҷикомон бисёр мо тарафдори ӯ ҳам ҳастем. Вобшем хел да диломона холӣ кардесем дар ин суҳбатои шумо бисёр хеле чиза гап назадам. Ман мехоҳам як чиз дигара илова кунам. Ба савол барои Муҳибшо Гулобов. Муҳибшо, ояндаи худта дар клуби Ахмад Тоҷикистон ва ояндаи худта дар ҳамин варзиш чӣ хел дида истодаӣ? ояндаи ман ҳамин клуб дара омадам, аввал давоми чанд хел метавонам мақсад ҳамин варзишро баромад кардан, ҳамин клуб хат мерам иншоалло. Ну и мақсад и фикри ман асту, ман хеле мехоҳам
до конца того клуб хотел, нашел ورزش اما бойцов ми снав сар мекунанд ки ми якум рӯз зал медоранд сразу ами целошон UFC ҳама боец любой боец ами я мақсад кӯдак маш мекунад зал мода мепурсид чӣ мехоҳӣ ай варзиш мегӯяд UFC А ты чи мехоҳӣ? ман UFC Подожди, подкасти ма гуфти ки ман первую очередь барои оилаи худам, барои сум кор карда. Агар UFC сум кам дар ҳақиқат ҳозир гирем ку ACA, лига ACA Ахмад ки бародарам Раҷабали Баёнов клуб ша, яъне ки бойцовский муаррифӣ мекунад, ана бо лига аст, промоушен. Дар ҳақиқат ҳам уҷа маблағ, поощрение, яъне ки бисёртар бонусош бисёртар аст, чем ки UFC. Ин ҳозир UFC барои бача ку расходаш то чунчанд ҳазор доллар мешавад, доходаш камтар. инҷа ба фикрам як фарқият ҳам аст миёни UFC ва ACA. Ман бисёр варзишгоҳ қай суҳбат кардам, ҳамина мегӯянд ки масалан пуле ки мара ACA метад, UFC наметад. Аммо UFC як имконияти дигар метад барои тамоми варзишгарос. Унҷа зиёд шинохта мешаванд мардам. Вақте шинохта мешаванд, имкониятошон зиёд мешавад, пули зиёдтар кор карда метавонанд. Инҷа як фарқият аст. Ҳо ACA масалан дар қиёс ба UFC камтар машҳур мекунад одама, аммо пули зиёд метад. UFC имкониятота зиёд мекунад ки хеле дурушт кунад. Фикри шумо мепазонум метунда дастам ҳамин маънои ҳами дар чӣ меравад ки ҳар як варзишгаре ки UFC цел мемонад, ман хиёл мекунам ки ба ё патриотизмшон зиёд аст ва ё мехоҳанд ки зиёдтар мардуми худшона ватани худшона дар тамоми ҳамин дунё мақсад муаррифӣ кардан тез баъд у сумоши дигарш баъд походу делать. Ман ин хел мефаҳмам. Русо як матал дорад ку работай на имя, потом имя будет работать на тебя. барои ҳамун варзишгарое ки хеле солошон рафтагӣ чӣ рафтагӣ уже мебинанд ки агар ки вай шавад мегӯяд ҳаминҷа мара ҷои сум кор кунем. Ман варзишгароеро медонам ки ҳозир аввал гуфта зарданд ки ман тамом ҳаминҷа ҷои сум кор кунем, не ки ҳозир бо целиш UFC барое ки баъди ҳар як мусобиқа вай мебинад ки мақсад бойцо метавонанд бардан медонад ки метавонад ҳамун уровнида рафта. Ман мехоҳам ҳозир ҳамин яррае ки акай Раҷабалӣ дорад намак пошум як бор метавошум акай ҳоҷӣ чемпиони зур дори UFC дакай шогирдот баромад мекунад. охай худо ба шукр имрӯз шогирдаи мо уже UFC да ҳастанд. Нурулло Алиев бо бигем ина Самандараш меравад ҳамун Нурулло Алиев шогирди зали киҷоай ҳамун уже бигем меҳнатҳои ҳамун клуби мо уже ҳастае ку дар ҳамун дуруно то худосе худованд беиқболаш накунад брава бо дашти брава но бо имрӯз фақат хай может бит Самандараш брава ё ки может бит Муҳибай буда пеш брава ямаш насиби кашидае ай мо меҳнат ҳаракат мо кардесем ба бигем ки мо меҳнат ҳаракат кардесем ихеле намурдестем барои ҳамун гап рости гап мо ҳамин паходояку паходу ҳамин кардесем да сумарния даводавай хай дастмон омадагира кардесем мешава моменте ки яке мегӯянд ки хай тамом визаи рабочий ҳал шуд. дар бораи гузариши Самандар Муродов ба UFC бигем. Барои ма чанд қад пеш дар интернет дидам ки аллакай ба фикрам Англия рафта буд ва бо чемпиони яке аз чемпионои UFC Леон Эдвардс сурат дошт. дар кадом марҳила аст гузаришаш? Чӣ имкониятҳои нав пайдо шуд барои Самандар Муродов? агар хато накунем о як бор дар Dana White Contenders муҳориба гузарон ё Road to UFC буд муҳориба гузарон? мо бигем ки ҳамаи одамое ки барои виза даромада мешаванд аввал историяи паспортошон асос мекунанд Европа боши лекин ман хиёл мекунам ки ин муҳим нест ин ҳатмӣ нест ин чӣ нест барое ки ман фаҳмидам ин чиза ман ҳамин чиза кор кардам ҳамин чиза ҳамин агар битанад бе ҳичра медодиянд ҳамин хеле буда ҳамин хеле ҳамин бачаҳо рафт бигем роиш кардем ки историяи паспорт шавад ина бо Европа да мо по ходу дела помимо и бигем мо
визаждан подават кардагим хеле нигоҳ дорем. Кук чӣ мегӯянд агар ки дар насибаш боша Англия рафтагишда Самандар Муродов ҳами гиҷои бира машқ мекунад ӯ коф так занемра ки қадима як бор қатиам гӯштем бигирем рафт ки бо намондан қатиш гӯшта қати акаш камтар машқ кардан. як чиз дига илова кунам ака Раҷабалӣ ана ҳами коре ки Самандар ҳозир мегем дар ҷое ки Самандар қарор дорад ҳами ягон хел предел дора барои чӣ ки як одам менависад ки бача пир шуд уже то кая и продолжи 3 сол шуд мо визаш дадорем ягон хел предел надора и чиз аввалш равакия ки нашава ҳами кор худо нишонад пир нашида бо гуфтам походу дела бой зад радио сиш бигем ҷоҷо оз бо предложение шдесе лекин мо уже кормон рафтесе ҳамо сини бигем Америкада барои UFC-ам барои чиам кори визагиш барои визаш барои ҳам мо бояд қабул накардем барое ки вақти кӯтоҳ да назар ба ӯ караде ки мо падават кардаги будем ҳозир вақти кӯтоҳ да ваъда кардагианда якумаш дидемш ки Самандар Муродов поли вақти зӯриш айку аммо вақти зӯриш нав сар шидеса ки мега пир шида чанд сол шуда 24 шид ҳоли бархатонам ислам махачев кадом сол чемпион шуда чанд сол ҳозир 31 ҳабиб чи 24 сол ҳардушон 31 гапода ҳозир вообще ин мардума гӯш кардан накунеста яхиршаки пир шидам хеле агар нависта бошад ягон пир шидаги неста оли вақти ҳами оли нав сар мешава вақти зӯриш нав пухтеста Самандар Муродов бо гуфтам рафт ҳамунҷа хост ки вай кидан нагирифт хашмуша неким қатиш алоқа да буромадан бигем қати менеҷери мо ки Самандар Муродов брава ёрдам кана Эдварсаки барои против ки Махачев Махачев Билал лекин мо намондемаш барои ки хайр Муҳаммад мусалмони худмонай бародари худмонай хай бу қати бигем ай командаи худмон як касим кас қад салом алейкай мо намондемаш мо гуфтем ки дар кор нестай боше ҳами хел худо кунад ки ягон рӯз мо Самандарро дар рӯзҳои наздик бибинем дар UFC ҳаммо вазне ки ҳами Самандар Муродов баромад мекунад фикр кунам рақибош бисёр сарсахтанд дар UFC 77 кило шумо бовар доред ки Самандар Муродов агар дар UFC гузашт метавонад муваффақ шавад байни ҳама мубориза барад нукте чама илова кунам ба ҳоҷи акараҷи ба ҷавоб меди ман фикр мекунам ҳози Ҳамзат Чимаев аз муҳориба бурмад ку ҳами Самандар ба ҷои Ҳамзат мемонад вуй текира мезад ин фикри ман ай то Самандар бигем боеци ҳами валивой беҳад характери ҳами ҷонсахти ҳами хеле боеци бигем гибки ҳама ҳами качествое ки дание ки барои варзишгари именно MMA алҳамдулилlah ҳами бачаро худо додагие бисёре ба таърифш накунем бигем ки короткий гап Самандар Муродов варзишгари хубе иншоалло мо боварӣ дорем ки иншоалло боварӣ дорем ва дуо мекунем ки ҳами чемпионский боида биғалтаво ҳами титула инами хел ранги моҳӣ ранги дигар варзишгарои мо ва ватана бигира биё бигӯянд ки тоҷик чемпиони UFC худо хоҳад ва дигар варзишгарои ки ҳозир дар ҳамон UFC қарор доранд Муҳаммад Наимов Нурулло Алиев ёки Муин Ғафуров ёки бо кия ай тоҷикои мо Лоиқ Раҷабов хай ҳамаш ёру дӯстои худмонанд додарои худмонанд худованд ҳамаям ёро насиби ҳам чизоро бигардонад мо дуо мекунем лекин UFC хеле нест сразу қати зуруд монанд поэтап най ҳамон нигоҳ карда чит мекунанд мақсад аввал чени уровни худат мемонад баъд нигоҳ мекунад ки бо чӣ хел ҷанг кардем ҳамон хел сразу зур қати намемонанд ҳатто вақте Самандар
худо хоҳад адаптировать мекунад, чётка мешавад, хушрӯ мешавад. ҳастан бачаҳое ки дар Россия ҳастанд, журналисто, Андрей Антонов ММА якташ. آه. ҳама вақт дар бораи барзикари тоҷик гап мезанад. Андрей Антонов میشناسم ҳамун савол мекунад ки муҳибшо баъди оне ки ту чемпион шудӣ, қаҳрамон шудӣ, то чӣ андоза ҳаёти ту дигар шуд? ва як чизи дигам хушк мекунам, ду савол якта мекунам. Гуфти ку дар дури яктагон, агар шумо бидонед ӯ чизое ки ман ҳаёти худам ای سر گذراندم бале شما مرا دوست می‌دارین این چی چیز بود دوست که باید داشتید اینا اگر می‌دونستین. این چیه که باید اگر این مردم بداند شما را حتما دوست می‌دارن Бу секрет. мақсад якум баъди повест гирифтан ягон чизалиш нашуд. Ягон чизалиш нашуд. Мақсад амо хеле зиндагӣ пеш мекардем, бо амо хеле рафтаиста. Ягон чизалиш нашуд. Нава аэропорт фуромадем, хай бачаҳои клуби мо мара пешвоз гирифтанд. Мақсад кавкабичне хушрӯи гарм. Баъд аммо рӯзи якшанбе расидам, сразу акаи Раҷабалӣ мара занг зад, гуфт рӯз душанбе зал бед. На рӯз душанбе рафтам зал, хеле машқ сар шуд, инам хеле бо машқ кавкабичне хеле ягон мақсад бигум ки ҳастае ки бачаҳо мара мешиносанд берун де, хеле мақсад баъзе ҷо мерам мега муҳибшо табрик, хеле салом, ӯ приятный одам, ай приятнитар неста. Баъд як чиз бигум, ман пеш кай волидин гуфтам барои пул, барои оилам, барои ватан хеле не ки баъди бой ин ҳамира гирифтам ки ман дигар фикри пул да нашудам. Ман дар ҳуҷраи аму пул чӣ набуд, мақсад уқа муҳим набуд. Ман дар бораи пул вообще фикре накардам. Ҳамира гирифтам на самом деле барои мақсад ватан, барои модар, барои оилам, барои зор и вообще дигар айчен пул ганда пастай пасравне. Ма бугум чи? Номус. ҳамин фақат ана шогирдот ки биёянд бо тантанао бо шеъру мусиқӣ пешвоз мегирифтӣ, чаро муҳибшоро як бай накардем? همچی این اگر خیلی حاضر کردگین چی گناه داشتین بچه як тантана мекардӣ ки бо дигар хел мешуда фикри ман. Не, як чизам мехоҳам бугум бо барои дигар варзишгарое ки ҳами ҳама ҷамъ мешаванд мардум, ҳами бисёри бад карданд, бемаънии бад чизами кор. Ма вақтое ки мо барои варзишгар мерафтем, барои международни титул бигем, ина международни байналмилалӣ, барое ки вай қадрш дигар, мо вақтое пеш мекардем ин чиз бигем в теме буда, бигем мотивация буда, ҳамин барои варзишгар. Охир дигар ман намефаҳмам, ҳамин дигар чизе мегиранд, ҳамин як кардонам ки овардан встречатам хеле бемаънии бад чи. Ҳамин ман ҳар ҳафта мепаридам, исушу ҳар ҳафта мерам, ҳамин мардум ҷамъ шуда дувор гардиш. Ман ба худо мазоқ намекунам, ман реально чизам мегӯям ки ман мехоҳам ки ҳар як чиз маънии худша дошта бошад. ҳар як кор маънии худша дорад. Айрӯи ва ё бо мегӯям қонун биромад ки мара худаш ами бигем ки начальник милитсия ҳам аэропорт пешам бигем ки бо шиносумон ҳастан ки ҳамин чизоро ба маъне кунем ва бисён накунем. Чӣ хеле ки ҷаноби олӣ гуфт, агар байналмилалӣ қатъи биёӣ, ӯро хай мешавад вай бигирем. Ана ки бечора пеши ҳамин муҳиб ҳамин чиза гирифтанаш ҳамин қонун мондан ки мумкин нест ҳозираш дар ҳамин чиз. Ана ки ира ман гуфтам ки додарҷон ҳам хеле кашадрон шуда гуфт ака ман дар главни инами буд. ҳама дид ки ман ҳамира барои ватан гирифта овардесам. ҳамин публикаи ман ҳама ҳаст, публикаи бардин ҳаст, ҳама медонад ки кадоме ки барои варзиш чӣ дора интерес дора, барои парчамбардоро. Барои ҳамин ман мехоҳам гуфтан ки додари мора ман худам натонистам рафта, ҳамаи командаи мо рафт, приятный шид, хушрӯ чётка. Дигар ман мехоҳам ки ҳама ҳамин чӣ накунад, ҳамин кора. И уже хел ме анъана шуда гардид. Хоҳӣ нахоҳӣ ин вақт меист. Не, охир баъд айрӯи ӯ, айрӯи ҳам хеле анъана, баъд вообще дигар намемонад. Баъд дигар ҳамин барое ки рост бегӯянд қонунгузоро ва милитсияи ҳамин
минтақа аэропорт мега ки мо дига меҳмонон меоянд ё ки меҳмоное ки аз дига шаҳрҳо меоянд ку наметавонанд мошинашон бибуранд пробка мешавад ва ёро фаҳмидан дар кораи охирӣ ин чизе ки вақте ба маъне шавад як международный шавад ку вай дига айда отдельный ҷош мекунад и аэропортам ҳам хеле встречатай мобайнишам парашам дига аэропорт гиёрам дига рақм задагиам ки дар баробари ҳамин як чизи дига ҳам ози ҳамин бисёри бад шудааст. Ман фикр мекунам исоиса ҳам беқадр шудааст ва қирбиқча гум кардааст. Калимаи Тоҷикистон ба пеш аҳамият додаин. Ҳама дига дар ҳама ҷо истифода мебарад, дар ҳоле ки ҷо дорад ин калима барои худша. Ягон кори безебам мекунанд Тоҷикистон ба пеш, ягон ҷиноятам мекунанд Тоҷикистон ба пеш. Дар аксари калимаҳо ҳар чиз фикр кунам ҷои худша дорад. мо вақте ки ҳамин лозунга баъди фикр кардем ки официальный лозунг кунем якум клуби мо баъди ҷаноби Оли баъди баромадаш ма қатъи бардина согласоваться кардем якҷоя намедонам 2000 чанд буд ба гуфт ки як ролик масъала сёмка ки ҳама каса бошем ҳай ба гирифтем part of them ролик кардам гуфтем ки ин ҳамин официальный лозунги мо Тоҷикистон ба пеш ба дига боёда масъала боё Нурулло шонда дига азам дига ҳама шонда мо мақсад официальный лозунга мо ҳамин як бор як маҷлиса гуфтем ки бачаҳо лозунгмон ҳамин қатъи тренеро самоместан ҳама каса гуфтем ки бачаҳо ба пеш короче ҳамин гапа мегем ки бифаҳманд ки Тоҷикистон ба пешай масъалан маъне дорад барои не только спорт ҷои даркорие ку ҷои ҳамин ба маъне ё ки як ай варзишам не ай дига ҷо медал бигирад вақте ки международный чизо бошад ҳозир гуфти худат дига дар ҳамаи ҷоҳо истифода мо фахр кардем ки ядим вақтода ядим меҳмонои мо омаданд съёмка кардан болои домда шуда ки вообще очень необычно да мега ҳам лозунгтон дар ваётонай ҳам шаҳртонда бисёр масъала хушрӯ да очень красиво мегам гузаштем болои домда задаги чӣ но гуфти худат ки хулиганирам бикунам баъд мега ин бемаъне мешавад. Ман мехоҳам чанд ҷумлаи дига дар бораи муҳибшо суҳбат кунем. Ростӣ баъзан ҳамин суҳбатҳомон гарм мешавад, фаромӯш мекунем бача. дар ман ҳамин муҳорибаи охирини ки барои ҳамин камарбанд муҳориба кардем ман тамошо кардам. Муҳориба тақрибан 30 сония давом кард. ҳеҷ хел аст қабл таҳризӣ шид ки бояд ман дар якум раунд тамом кунам муҳорибаро ё ки намедонам чӣ сир дошт. Ки мотивация буд? Чӣ буд сир? Баъзе одамо мегӯянд случайно нест. 3 моҳ сар бега ма мегӯм таъриф намешавад. ман рамазонда рӯзадор будам. пеш рӯза маҳкама саҳар 2 соати 2 шаб баромадам 2 1 соат машқ кардам. баъд рӯзаро маҳкам кардам бо бега машқ кардем бо рӯзакушоӣ. яма мегӯянд ки случайно нест. мо ҳамин отработка ку қатъи тренер поводорни техники Наврӯзбек ҳар рӯз ҳамира отработка кардем. мара дига нафуридам отработкара ки ӯ шатақат мезанад мо ӯро встречат мекунем. ин ҳама по плани буди хеле нест ки баъд мақсад меҳнат кардем. ҳозир ман гуфтам ку шабу рӯз меҳнат кардага охи ин мардума бугӯй ку гап мардума гӯш кардан дар кордаса мардуме ки агар ҳамоеш ки ҳамин чиза случайност мега ё ки чиз мега ҳастай боида случайниам ҳастай но бо як чиза бо гуфтасем ку меҳнат ҳамун медорад ки отработка гуфтасем ку дар ҷон сарак мешавад ҳамин як чиз отработка барои ки ту бояд ҳамуро бикунӣ ба ӯ рефлекс мешавад баъд ту уже на автомате медроя ҳамун чиз. хай одаме ки кам машқ кардаги бошад чизоро мефаҳмад. одаме ки дар болои диван ё ки дар ягон будка шидаги ин чизо ман медонам бисёр як чизои ҳамин ваяда ҳамин вақте ки
бой битанку варзишгар ура гӯшу паша мехӯранд агар бо тез бибара ура бо ябора гӯшу паша ки ин случайно зад фалон фалон вале мо чизода опыт дорем саволоту намхе навистан бигире комитета мо нормально дарш мерем мо нормально. бори дигар такрор мекунем ки меҳмони имрӯзаи барномаи варзиш плюс буданд раҷабалӣ баёнов, роҳбари клуби Аҳмад Тоҷикистон, Муҳибшоҳ Гулобов, қаҳрамони имрӯзаи ташкилоти қаҳрамони муваққатӣ дар ташкилоти Open FC временный чемпион ва Баҳриддин Ҷалолов ки имрӯз бо мо ҳастанд. Ташаккур дӯстам ва бародари мо аз Азия Плюс, ҳамкори мо Эмомалӣ Саидзод. То барномаҳои дигар ва мунтазир бошем. Дар инҷа мо файрод мекунем варзишгарои боз ҳам шинохта, боз ҳам чеҳраҳои ошно ва аз ин дам ҷолибтар хоҳанд шуд. То барномаҳои дигар. Ташаккури зиёд. Ташаккур.